салом алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хуш омадед ба шабакаи Қадамшоҳ Исоев. ман бошам бо шумо Қадамшоҳ як қиссаи хеле ҷолиберо пешкаши шумо мегардонам. барои пешрафти шабака ҳатман шабака обуна шавед ва лайкро аз ёд набароред, то ки пешрафти шабака аз шумо вобастагӣ дорад. миннатдорем барои дастгириятон. ина қиссаро гӯш мекунем. қиссаи як апаи азизи мо аст ки Парвина. қисса чунин: ту қашоқ лоиқи писари ман нестӣ. доимо мегӯяд хуштоманам. чанде пеш оиладор шудам. модари шавҳарам аз аввал писандам набуд, зеро ҳавобаландӣ карда доимо мегуфт ки агар писарам дар ҳаққат мурад ҳам ӯро бо ту хонадор намекунам. ту лоиқи ӯ ва оилаи мо нестӣ. камбағалет мо бошем бой ва обурӯманд, аммо чун ҷавон маро дӯст медошту бо ҳам во мехӯрдем, ӯ назди модараш шарт гузошт ки ё духтар дӯстдоштаам ё ҳеҷ кас. ва модараш бо дили нохоҳам ва назарногирон ба хонаи мо хостгорӣ омада, пеш аз мақсадашро фаҳмондан назди ман шартҳои гуногунеро гузошт. чизе нагуфтам. дар давоми як ҳафта мо тӯй кардему зиндагиро оғоз намудем. ҳаёти оилавӣ ширин оғоз шуду шукри худо ки идома дорад. пайвандони ҳамсарам инсонҳои хубанду эҳтиромам мекунанд, аммо хуштоманам ҳамарӯза бо заҳри забонаш маро гирён мекунад. ту қашоқро ин бачаи ахмақ аз куҷо пайдо намуд? духтари пеши Тоҷикистонро ба ин бачаи бекала медодам, аммо гӯшам накард. лекин дер ё зуд аз ту ҷудо мешавад. дилаш мемонад, чунки шумо ҷуфти муносиб нестед. гуфта маро ғамгин месозад. метарсам ки хуштоманам зиндагии ширинамро талху ва шавҳарамро аз ҳамдигар ҷудо насозад. чӣ кор кунам, то ки аз ин мушкилӣ раҳо шавам? ҷавоби шуморо интизорам, шунавандагони ҳамин шабака. бо эҳтиром, ман Парвина. ташаккури зиёд наворро то ахирашро тамошо кардед. фикри худона дар поёни навор нависед. дар охир худо ҳаматан нигаҳбон бошад. бо шабакаи мо бошед, яъне шабакаи Қадамшоҳ Исоев. як байди ғарибӣ барои одамое ки аз падару модар дуранд, яъне ки ғарибанд дар шаҳри Русия. марҳамат, гӯш кунед. ای آچه زمان از برات دورم کرد، گشتم با غریبی ها و مجبورم کرد. ای آچه زمان از برات دورم کرد، گشتم با غریبی ها و مجبورم کرد. در پیش درت چسان مستانه بودم، وای این در بدری خسته و رنجورم کرد. آچه ای آچه ای آچه زمان از برا دورم کرد. آچه ای آچه ای آچه زمان از برا دورم کرد. دوغی سیام رای گوشای تو کرد، خبر مرا با پیشی بچه جون بیبر. اول رفتی گیریا و زاری نبیگو، باور کی نکرد دوغی دوغی. ای آچه جان دوری تو خارم کرد، تنها غمی تو خسته و بیمارم کرد. تو پیر شدی و من که نیستم ببرد، وای این درد و علم زندگی بیزارم کرد. آچه ای آچه چه زمان از برا دورم
زمان از بر دورم کرد. هر غریبی را به سر فکری بازگشتن